ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. Ҷозиба ва фазои динамикӣ. Ҳамакнун ки дар ҳоли тамошои ин видео ҳастед, замин ба суръати 30 километр дар сония дар атрофи офтоб дар ҳаракат аст, ки ин тақрибан 70 маротиба бештар аз тири пурсуръаттарини силоҳ аст, вале дар ин ҳол ҳам аз замин берун партоб намешавед. Илова бар ин, сайёраи мо замин ба суръати 456 метр дар сония дар меҳвари худ низ дар гардиш аст, аммо шумо ҳатто ин гардишро эҳсос намекунед ва ин ҳама аз қувваи ҷозиба аст. Ҷозиба ин нерӯ ва ё қуввае аст, ки ашёҳоро ба маркази замин ва ё ба маркази ҷисмҳои физикӣ, ки дорои ҳаҷме ҳастанд, мекашад, яъне ҷазб мекунад. Ҳар қадар ки ҳаҷми ҷисм калон бошад, ҳамон қадар ҷозибаи бузург дорад. Ин як қонуни оддӣ ба назар мерасад, вале ин боиси ҳамоҳангӣ ва барқарории назм дар коинот шудааст. Мувофиқи ин қоида назорати ҳаракати ситораҳо, сайёраҳо ва каҳкашонҳо риоя мешавад. Оё шумо ягон маротиба фикр кардаед, ки чӣ мешавад замоне ки қувваи ҷозиба аз байн равад? Агар ин ҳодиса рӯҳ диҳад, мо ҳатто дар рӯи замин қадам зада наметавонем. Системаи ҳозимаи мо аз кор мемонад, растаниҳо дигар намерӯянд, атмосфераи замин аз кор боз монда, гардиши об дар замин аз байн меравад, аксари равандҳои биологӣ суст кор мекунанд. Хулас, ҳаёт барои мо номумкин хоҳад шуд. Ҳеҷ чиз оддӣ нахоҳад буд ва ҳама чиз дар коинот дар ҳолати бенизомӣ хоҳад рафт. Чунин пиндошта мешавад, ки қувваи ҷозибаро Исаак Ньютон дар асри 17 кашф кардааст, аммо ба назар мерасад, ки ҳарчанд қувваи ҷозиба дар ҳудуди 700 сол пештар аз Ньютон дар чандин китоби донишманди исломӣ Ибн Алхайсам ёд шудааст. Бештар аз ин, ин ҳақиқат дар ҳудуди 14 аср қабл дар Қуръон зикр ва ошкор шудааст. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. Калимаи арабии кифатан дар ояи мазкур қувваи ҷозибаро ҳамчун як қувваи маҳкамгиранда, ки вобаста ба замин аст, баён кардааст. Калимаи мазкур ба маънои гирдоваранда ва ҷазбкунанда низ ҳаст. Ин ҳамон чизе аст, ки Ньютон дар мавриди қувваи ҷозиба дар китобаш «Усули риёзӣ ва фалсафаи табиат» баён кардааст. Моҳияти фазо чист? Чӣ хоҳад шуд, агар тамоми ашёро нест кунем? Манзурам ҳамаро: инсонҳо, мошинҳо ва биноҳо, ва на танҳо ашёҳое, ки дар рӯи замин ҳаст, балки худи заминро. Чӣ мешавад, агар тамоми сайёраҳо, ситораҳо ва каҳкашонҳоро аз байн барем, ва на танҳо ҷирмҳои бузургро, балки ашёҳои кӯчак ба мисли атом, хок ва газро? Чӣ мешавад, агар ҳамаро аз байн барем? Чӣ чиз боқӣ хоҳад монд? Аксари мо хоҳанд гуфт, ки ҳеҷ чиз нахоҳад монд, ва мумкин рост гуфта бошем, вале аҷиб нест, ки мумкин низ иштибоҳ карда бошем. Чизе ки боқӣ мемонад, фазои холӣ аст, ва тавре ки маълум мешавад, фазои холиро наметавон ҳеҷ гуфт. Фазо чизе аст, чизе бо хусусиятҳои пинҳонӣ, ҳамон тавре ки ашёҳои дигар дар зиндагии ҳаррӯзаи мо аст. Дар ҳақиқат, фазо он қадар воқеият дорад, ки дар он метавон мавҷ эҷод кард, метавон онро тоб дод ва метавон бар он мавҷ эҷод кард. Он қадар воқеӣ аст, ки ҳатто ҳар чизи дигарро худи фазо шакл медиҳад ва ҳатто асоси коинотро фазо ташкил додааст. Ньютон медонист, ки ҷозиба қуввае аст, ки ҷисмҳоро ба тарафи ҳамдигар ҷазб мекунад, ва ба кашфи ин қонун онҳо ба дақиқ шуморидани қувваи ҷозиба даст пайдо карданд. Аммо воқеан ҷозиба чӣ гуна кор мекунад? Чӣ тавр замин моҳро дар масофаи садҳо ҳазор километр фазои холӣ дар меҳвари худ нигоҳ доштааст? Онҳо тавре амал мекунанд, ки гӯё ба воситаи банди ноаёне ба ҳам баста бошанд, аммо ҳама медонанд, ки ин тавр нест. Қонуни Нютон ҳеҷ таърифе барои он надорад. Пас аз даҳҳо сол ба ин мушкил Эйнштейн ба натиҷаи ҷолибе даст пайдо кард. Вай асрори қувваи ҷозибаро дар муҳити фазоӣ ва замони ивазшаванда ва ё доимӣ дида буд, ки он қобилияти ёзандагӣ, иртиҷоӣ дорад ба мисли матои оддӣ. Ин кашфиёт воқеан як шикасти радикалӣ баъди Нютон буд. Тасаввур кунед, ки ин мизи саққобозӣ фазои замони ивазшаванда ва ё доимӣ аст, яъне коинот, ва ин саққоҳо бошанд ҷирмҳои фазоӣ. Агар фазо монанди ин миз ҳамвор ва нарм мебуд, ашёҳои дохили он дар як хатти ҳамвор ҳаракат мекарданд. Аммо агар фазо монанди порчае бошад, ки қобилияти ёзандагӣ ва чархзаниро дар меҳвари худ дорад, шояд ин андаке аҷиб ба назар расад, аммо бубинед, чӣ рух медиҳад. Агар ман як ҷисми вазнинро дар ин сохтори иртиҷоӣ гузорам, ҳол агар саққоро дубора партоб кунам, саққо дар масире, ки ҷисми вазнин дохили фазо ба вуҷуд овардааст, ҳаракат мекунад. Ва Эйнштейн раванди коркарди ҷозибаро инчунин таъриф кард. Ҷозиба дар ҳақиқат хамиши фазо ва замон аст, ки тавассути як ҷисми вазнин ба вуҷуд меояд. Ба таври дигар гӯем, ҷозиба ҳамон хамидагии фазо ва замон аст. Моҳе, ки дар дохили меҳвар қарор гирифтааст, на ба ин далел, ки замин онро тавассути кадом нерӯи ҷозибае ба тарафи худ мекашад, балки ба ин хотир, ки моҳ дар меҳвари хамидае ҳаракат мекунад, ки тавассути замин дар фазо эҷод шудааст. Агар ду ҷирме, ки дар фазо мавҷ эҷод кардаанд, ба меҳвари ҳамдигар бичарханд, ки дар фазо мавҷ эҷод кардаанд, дар натиҷаи ин ду ситораи хамидашуда дар сохтори фазо мавҷеро эҷод мекунанд, ки аз марказ ба атрофи худ энергияро интиқол медиҳанд. Ин мавҷро мавҷи ҷозиба меноманд. Манзурам ин аст, ки шумо метавонед чунин тасаввур кунед, ки фазо ва замон дорои мавҷе чун мавҷи дарё аст, ки дар кайҳон дар ҳоли ҳаракат аст. Мавҷҳои ҷозибавӣ айнан ҳамин тавр ҳастанд. Ҳар гуна ҷисми кӯчак ва бузург метавонад мавҷи ҷозибавӣ эҷод кунад, ки монанди мавҷи соҳиле бидуни вақф дар кайҳон дар ҳаракатанд. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. Калимаи ясбаҳун дар ояти мазкур ба маънои шиновар будан омадааст. Ин на танҳо дар мавриди сайри ҷирмҳои фазоӣ дар як мадор, яъне дар як меҳвар сухан мегӯяд, балки ишора ба моҳияти динамикии фазо ва эҷоди мавҷҳои ҷозибавӣ бар рӯи он мекунад. Ин айнан чизест, ки созмони НАСА мегӯяд, ки ҷирмҳои осмонӣ дар фазо монанди киштӣ бар рӯи об шиноваранд. Ишораи қуръонӣ ба ҷозибаи замин, моҳияти динамикии фазо, мавҷҳои ҷозибавӣ ва гардиши ҷирмҳо дар меҳвари худ дар кайҳон боз як маротибаи дигар ба ин ҳақиқат ишора мекунад, ки Қуръон каломи зоти ҳакиме аст, ки кайҳонро халқ кардааст ва ҷузъиёти хилқаташро медонад. Ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. Аллоҳ таоло он ки осмонҳоро бидуни сутунҳое, ки онҳоро бубинед, барафрошт, он гоҳ бар арш қарор гирифт ва хуршеду моҳро ба хидмати инсон гумоштааст, ки ҳар як то замони муайян дар мадори худ равон бошанд. Ӯ таоло кори ҷаҳонро тадбир мекунад ва оёти хешро ба равшанӣ баён медорад, бошад ки ба дидори Парвардигоратон яқин пайдо кунед.